бахшида ба рӯзи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки беш аз 1000 ҷавонони касбу кори гуногун, варзишгарон ва донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимӣ роҳпаймоӣ баргузор гардид. ҷавонони сарбаланди шаҳри Ҳисор таҳти шиори ҷовидон бод ҷавонӣ ва ҷавонон ва зери парчами сулҳу саодати ватан аз маркази шаҳр то макони баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ бо ифтихори баланди ватандорӣ роҳ паймуданд. тантанаҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ ва шодиву нишоди ҷавонон далели он буд ки ҳамчун қувваи бузург ва бо эътимод ба халқу ватан хизмати содиқона мекунанд. хушбахтона имрӯз ҷавонони шаҳри Ҳисор бо таври ихтиёран ва комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда истоданд ва боварӣ комил дорем ки дар он муҳлати муайян шудааст ки ба мо дода шудааст сари вақт бо сари баланд ва бо сифат даъвати ҷавононро ба сафи қувваи мусаллаҳ ба анҷом мерасонем. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссари ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар тамоми 12 ҷамоати шаҳраку деҳот вохӯрии корҳои фаҳмондирии оиди даъвати ҷавонон ба сафи қувваи мусаллаҳ гузаронида шуд. Инчунин барои бедор намудани ҳисси ватандӯстии ҷавонон мусобиқаҳои варзишӣ, ҳомии ватан, вохӯриҳо ва дидорбинии афсарон сарбозоне ки дар қисми низомӣ хизмат менамоянд ҷавонони шаҳри Ҳисор аз қисмҳои низомӣ дидан намуданд. тибқи маълумотҳо имрӯз зиёда аз 100 нафар ҷавонон ба таври ихтиёрӣ омада ба хизмати модар ватан сафарбар карда мешаванд. бояд қайд кард ки айни ҳол наздик ба 500 нафар ҷавонони шаҳри Ҳисор дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модар ватанро адо менамоянд. дар охири чорабини баҳри болидагии хотири ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Ҳисор як барномаи консертӣ ки он аз шеъру суруди ватандӯстона ва намоишҳои ҷолибу рангин иборат буд пешкаши навазкарон гардид.